албатта маълумоти мушаххас ман фикр мекунам мо як филм бардорӣ кардем дар бораи роҳ ба сӯи кайҳон доир ба сайёраи хурдистони офтода ки бо номи тоҷикистон номгузорӣ шудааст. сайёраи мазкур ҳанӯз соли 1971 кашф шуда буд ва баъдан бо назардошти саҳми арзандаи олимони тоҷик дар рушди илми ҷаҳонӣ махсусан дар рушди илми астрофизика ва омӯзиши ҷирмҳои кайҳонӣ иттиҳоди байналмилалии астрофизикон соли ҷорӣ қарор қабул карданд ки ин сайёра ба номи тоҷикистон номгузорӣ карда шавад ва дар ин маврид шаҳодатномаи расмӣ моҳи апрели соли 2015 ба имзо расид ва имрӯз мо бо истифода аз фурсати муносиб шаҳодатномаро ба президенти кишвар споридем. айни замон сайёраи мазкур дар масофаи наздиктарин ба замини мо қарор дорад. даври гардишаш дар атрофи офтоб 5 сол аст. масофаи он аз замин то ин сайёра 263 миллион километр, аз офтоб то ин сайёраи хурд масофа 450 миллион километр аст. айни замон дар расадхонаи шарора ва расадхонаи санглох мо ба омӯзиши хати ҳаракати сайёра аввалан, дуюм ба омӯзиши хосиятҳои физикии химиявӣ ва баъзи ҷараёнҳое ки дар ин сайёра ба амал омада истодан машғул ҳастем ва фикр мекунам мо маълумоти пурраро дар доир ба ин сайёра вақтҳои наздиктарин ҷамъоварӣ хоҳем кард ва фикр мекунам як барои тоҷикистони соҳиби истиқлоли мо як дастоварди бузург, бисёр бузург ҳам барои илми тоҷик ва ҳам барои илми ҷаҳонӣ аст.